боду ҳаво дар шаҳри Бухтар зиёда аз 13-15 дараҷа гарм. имрӯз таърихи рӯз 26 январи соли 2025. мошинча омодааст. ози имрӯз дар рӯзи танаффус, яъне выходной день, рӯзи якшанбе ки аст, Тим Ҳомидов мусобиқа байни наврасони ҳамун дастаи Тим Ҳомидов худаш ташкил кард. рости гап, ман камтарак корум биромад, ба ҳамин хотир нарафтам. барои чӣ нарафтам? Барое ки фикр кардам ки дертар мешавад, бадтарак мерам, яъне соатҳои 2-3. аммо мутаассифона ами вақти соат шқати ман камтарак профукат кардам бо қавле ки ай гӯш биромад аҳамият надодам. значит ози зангам задан, гуфтанд ки як 15 таи дига ҳастаи бачаҳо марҳамат битонӣ бидав биё. ба он хотир ҳозир мезанем, мерем мусобиқа вай наздик навортон мекунем. магазин Наврасон шоп ҳамаи шуморо интизор аст. интизор бошед. айнач хеле ки дидесем, мо имрӯз мусобиқаро ташкил кардам. шахсан ман ино рафтестам дар Самарқанд. рӯз ба рӯз шаҳри Бухтарам зебо шуда истодааст. якчанд наврас биромадаю медалошона гирифтам. хоб дав мусобиқа ман надам. ҳозир мерем чанд қаймонд ҳамон қадар навор мекунем, барои шумо дӯстон пешкаш мекунем. худованд нигаҳбонтон боша. кадоме дар давлати бегона аст, аз ватан дур, фаромӯш насозед ки ватани азиз шуморо интизор аст. соҳ саломат рафтем ва соҳ саломат баргардем хиро. будборӣ дар зиндагӣ, файз баракат дар хонадон ҳамеша бошад. бисёриҳо мепурсанд, мегӯянд ки дар куҷо ҷойгир аст ҳамун толори варзишӣ. ина мегӯ то на чӯ тецай ин ами домда рост мери телестудияи телехатлон. ҳозир мегардем, нишон медиҳем ориентирша. бисёри баъд мепурсанд мардум, мегӯянд ки ака дар куҷо ҷойгирай, дар куҷо. мегӯм тон бо як бор дигар шаҳри Бухтар, кӯчаи борбад боша тец дай карочиҷа тец мегӯям. логотипшам аст, толори варзиши Тим Ҳомидов. рафтем шурӯъ мекунем ба ҳамин толор. бисёри баъд савол мешавад бачаҳо. ҳама вақт пеш аз савол додан ҳамин навора тамошо кунем. бача ягон радити нест. чӣ созем? салому алейкум. чӣ созем? чӣ ҳамала настрои хуб? чӣ куча чӣ? азиз созӣ наҷмиддин дар ҳамун групп абад намегенам, наменависен ҳамун соатша вақти муайян шуд. айна ёзи кадом намуд дози рафтеса? муайтай. чӣ тамом шид? хайда пешай наздик бирем, камтар навор кунем. ин навори дуру дароз дӯстони гиромӣ дар YouTube канал нашр мешавад. кадоме хоҳишманди навори дарозмуддат аст, марҳамат бидоред обуна шед дар YouTube канали Бухтар Сити Наврасон осин. ҳамагӣ иштирокчӣ чанд кас буданд азиз? иштирокчӣ ҳамин мусобиқада чанд кас буд? ин мусобиқа оид ба намуди муайтай. рости гап дар ин мусобиқа ман камтарак ғалатӣ кардам, яъне информатсияи
нодуруст гирифта будам. дар ин мусобиқа 5 тим иштирок карда истай. Вилоятие да ира ташкил карда. Бо 5 тим. аз ҷумла тим Ҳомидов. Bardo está. Даста барdo. Нафро достота. Достота нафро. Куда что давай? Руш давза? О, молодец, она диди ментара. Сара хамако. Сара хамако. Барdo доста. Даста барdo. Даста барdo. Рафти. Концовка. Рафти. Стоп. Corto, Nata. Corto. Destota Bardo. Bardo destota. Fakhri destota Bardo Nafro. Corto. Khapke. Budur. Blokım za. Blokım za Fakhri. Bardo destota. Bardo. Biz oxi. Qo'yim bola ko'rga tash ko'rga. Qo'yim bola ko'rga. Rafti. Fakhri. Biz oxi abacha. Ey. Ben nazanim bu. Oana rafti ushi. Rafti. Qo'ron dabayt ko'r. Nafa. Qora dabayt ko'r. Dabayt qora. Qo'yim ko'rga men. Nasha qo'yim ko'rga xati ko'rga qo'yim ko'rga. Ana qo'yim ko'rga. Biz qora dabayt ko'r. Qo'm qayugo. Sara hamla ko'r. Rafti. Blok biza. O, молодец anaqti. Ay durman ko'rga. O, молодец. Logiq chiqo. Dasta. O, Rafti. Dastino sizlar zara. Chap patriot da. Bizan. Bizan. Qora dabayt ko'r. Stop. Bas stop nasati. Osman Ajdar Sake kalbi zada. Sake kalbi zada. Kaki. Watch out, kaki. Watch out, Стоп. Mubay. Ders yapalım. Adam şu an bu.
Cook your guys, please. Last one, sir. Good job, Mikey. Good job. Oh. Yolcu kaldırın bana. Почабза? Bravo da var, çıkın da var. O malada bu. Ola bir şap olur mu? Evet, şap olur mu? Kapı şap olur mu? Şapka da koyuyoruz şapka. Давай, Кайсон. Güzel Good şaka. job, Mikey. O malada güzel. Kaki. That is free. анҷоми мусобиқаи имрӯза чихеле ки мо фаҳмидем мураббии дастаи тим умеда гуфтанд ки дар ин ҷа 5 тим иштирок кард ҳамин қашда успед кардем хай камам боша якчинаякчи лаҳзаи ватанна ҳис кардем дар ватанам хеле меҳнат мекунанд бачаҳо то ки оброи ватан бошанд азгирӣ ки некарданд Maçlar kırılmalı. Hey, yakmayın. Tamam. Yok, yakmışlar. хоб дар ҳамин ҷо мо хатои шумо хайрхоҳӣ мекунем то наворҳои оянда дӯстони гиромӣ фаромӯш насозед ҳадафи асосии мо ин баланд бардоштани варзиши тоҷик аст мо камам боша камтарак мехоҳем ки барои насли наврас барои наврасони ҷумҳурии тоҷикистон мотиватсия кунем то ки онҳо ба намудҳои гуногун яъне варзиш машғул бошанд то намудҳои оянда лайк комент подписка фаромӯш мешавад мусобиқаи мантақаи арши мавора толӣ гузарондем ҳамата барои як дастаи вилоят интихоб карда ки кадомеш ки беҳтарин аст ҳамон беҳтаринро интихоб карда ба мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ рохат мегиранд кадоме ки ҷои якум дуюм гирифт дар мусобиқа рохат гирифта рафта иштирок мекунанд ҳаматон машқ кунед кагул накунед сари вақт дар дарсотон иштирок кунед тамринотона зиёдтар кунед хоб мураббиёи худтона гӯш кунед хеле ки мураббӣ ҳар як сипоришҳое ки шумо дамедам онро иҷро кунед ва ҳамат муваффақият то мусобиқаҳои дигар шумо денам